шаҳрвандони муҳтарам, ба маълумоти шумо расонида мешавад ки аз санаи 20 то 30 ноябри соли 2023 иммунизатсияи оммавӣ бар зидди сирояти пневмококкӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда мешавад. иммунизатсия ройгон буда кӯдакони аз синни 15 моҳа то 5 сола ба он фаро гирифта мешаванд. шаҳрвандон метавонанд барои аз ваксинатсия гузарондани кӯдакони худ ба муассисаҳои тиббии ҷойзисташон муроҷиат намоянд. иммунизатсияи саривақтӣ кафолати солимии кӯдаки шумост.